ҳамада салом, ин канали чӣ гап мебошад ва номи ман Ҷорабек. Дар имрӯза видео ман барои шумо нишон медиҳам ки имои шуморо касе гӯш мекунад, шумо чӣ хел аи вазъият буроед. Бисёри духтарҳо хоҳиш карданд ки имои моро мисол пареномон гӯш мекунад. Чӣ кор кунем ки удалит кунем ай телефони пареномон имои моро дига гӯш карда натонанд. Дар имрӯза видео ман барои шумо нишон медиҳам. То охир тамошо кунед, фаромӯш накунед лайк, подписатсия ва ба дигарон ин видеоро равон кунед, то ҳама хабардор шавад. Вақте шумо ҳис мекунед ки кадоме имои шуморо гӯш кардестай ва мехоҳед аи вазъият буроед, ҳозир ман барои шумо нишон медиҳам. Ҳозир ман дар як телефон дута имо кушодагиам, як номерода ҳозир барои шумо нишон медиҳам. Мисол мегирем, ина имо медроем. Мана мисол инамин номерода имо кушодагиам. Бо имо бета медроем. Бо ҳамун номерода да имо бетаям ҳамун номерода кушодагиам. Акнун аи вазъият чӣ хел буроем ки имои моро дига гӯш карда натонанд. Имои худатон медароед ва настройки интихоб мекунед, поёнтар мебиед. Настройки аккаунт имо. Удалит ваш аккаунт имо мекунед. Пеш ай удалит кардан дар шумо чизое ки даркорияй дар сабшени. Мақсад дар телефонотон сахранид карда гирем, барое ки вақти удалит мекунен аккаунтатона, чизе ки ҳастай удалит мешавад дар сабшени. Ва номерое ки дар контактҳои шумо сахранид накарагияй, просто имош ҳастай, не ки дар контакт сахранид нест, ваёям удалит мешавад. Барои ҳавай пеш ай удалит кардан чизои даркоритона сахранид карда гирен. Баъде ки сахранид карден, удалит ваш аккаунт имо мекунед. Номерои телефонтона дар инҷа менависен, ҳамун номерое ки ҳозир ман дар шумо нишон додам. Удалит пахш мекунен як бори дига. Да. Удалит имо шуд. Имои мо удалит шуд. Акнун ҳозир айҷа мебуроем, вай имо бетара мебинем ку айҷаям удалит шуд ё не. ва чӣ хеле ки мебинед дар иҷаям номер мепурса. Агар одаме ки шуморо гӯш кардестай, вақте шумо аккаунтатона удалит мекунед, яъне имотона, ай телефони уям удалит меша ва метонед гаштара дар номерои худтон имоя кушоен, дига дар телефони вай одаме ки шуморо гӯш мекунад намебурояд. Агар нахоҳед баъд аз ин ягон кас имои шуморо гӯш накунад, ягон касда телефонтона натиен, барое ки вақти телефонтона доден через аккаунти Google метона имои шуморо гӯш карда, через номерои телефонтона просто кода роӣ мекуна, кода гирифт, дига тамом, дар телефони худаш сахранид мекуна, любое время метона имои шуморо гӯш кунад. Ва ҳамин буд имрӯза видеои мо дар бораи имо. Бародаро, агар видео маъқул шуда бошад, лайк монед, дар канал обуна шавед, зангулашаро пахш кунед, то ай видеоҳои нав бехабар намонед. боқӣ дар паноҳи худо бошед то видеоҳои оянда. Хайр, худтона эҳтиёт кунед.